برادر عزیز روزه کاری کدام وقتی که شما با удобно هست номерои устод дар зери навор мешавад. Телефон мекунед, запис мекунед. Санаторная 8 мебиёд инҷа домофон 22 занг мезанед, ин кас ҷавоб метиҳанд. ё номер ки запис мекунед мебиёд худохоҳ устод инҷа шумо пешвоз мегиранд. ана инҷа ҷои мӯтоно мешӯед хеле ки шумо бо форат прическа мекунанд. устод решотона кантовка мебинед чӣ хизматрасоние ки ҳаст. устод дар хизмати шумо бародари азиз. нархи арзон 300 рубле. баъзе бародаро аз ами фиторчира мехезанд, дига ҷоҳо мерам, раҳои дур проверка мисол мешад. медонед то ҳар рӯз проверка. наздикак биёд аминҷа мӯи саратонро пас кунед чӣ хеле ки мехӯрад. нархи арзон дастрас баред. номерои устод дар зери навор мешавад. саломат бошед бародари азиз. раҳмат барои диққат.